салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз бинед дар Тоҷикистон барф борид. Хайрият ки барф борид, ака ҳама ями микробу пикроб мемран, кӯдакои мо ай касал халос мешанд. Тамошо кунед, чӣ хел хушрӯай. Мо саҳар хестем ки ҳама ҷо намихе барф ҳозир боридестай, ҳозирам боридестай, намедонам ака чанд қад давом метия и барф бориданаш сафед мешава, намешава, ё ки бо то бегонира ов мешава. Имрӯз гуфтам кор намеравам, дар хона кӯдако кати мешинам, ягон авқоти ба маза мекунем, оши рӯғани зағир кати мекунем, мешинем дар хона. ана михел гирда атрофа бинед, чӣ хел хушрӯ. ман ай баландии сёмка кардистам. ана тарафора бинед. Поён чанд ҷо уже мошино гузаштиян, аллакай барфош ов шидай. ана духтаро, ман гуфтам кор намерам, бо дина як занак омадагӣ буд, як палтора дид, илтимос кард, бисёр илтимос кард ки пага духтарам абедхонай, ман миём ами палтора мехарам, надора. ба ман илтимос кард ки ман пага биё амиҷа, ман миём, магазинтона кушоед. майлиш гуфтам ай соати 10 ман кушода мекунам. аввал саҳар гуфтам намерам, кор барфа дидам, бо ҳамун занак дар ёдам расид. гуфтам бечора озӣ меоя, бо кӯдак ай мактаб мемона, наравам агар бо барф боридай ки якбора. анамхе рафтаистам магазин, мерам мекушом дара, мебинам кани агар ӯ занак биёя як бихара, баъд шава меём хона. ана гирди атрофа бинед, ҳама ҷо барфкатӣ. моям барфа медидем. аввал солҳои аввал бисёр меборид ами барф. ҳозиро сол ай сол тамоман кам шидестай дар Тоҷикистон. намедонам барои чӣ глобальное потепление модам кора карда боша. ана духтарои азиз, аллакай бегаҳ шид. бинед ҳама ҷо қариб ов шида и барфо. ман рафтаистам хона. ӯ клиенти гуфтагим наомад. ӯ занаке ки вай гуфта буд палтора мегирам гуфт, барои ҳамон ман имрӯз кор омада будам, наомад. бо дигар касо хайрият ки омадан. рости гап имрӯз савдо нақс шид нисбатан ба дигар рӯзое ки мисол офтобиам буд, лекин савдо қан набуд рӯзои охир. имрӯз ки бо ина хунукӣ шид, барф борид якбора, хеле савдо кардам. агари ман имрӯз омаданӣ набудам кор, гуфтам дар и барф ҳеҷ киям намеоя, ки ҳамун занак сабаб шиду ман омадам. ризқи мада ҳамирӯз ҳаминқадар кор будай. ҳозир ман инам оста оста мерам. нав поёнда магазинай. аммо ҳар рӯз аямҷа медром памперс мамперс йогурт погурт кӯдакода мегираму баъд мерам хона. ӯ тарафтар хонаҳои моянд. тамошо кунед, барфо аллакай ов шидям. бине раҳда тамоман нест. ана ман хона омадам. тамошо кунед ман чӣ гирифтам. ман мороженики зимистона гирифтам духтаромда. инам хеле як сомонӣ. и вафликшам ба мазай, ами чишам ба мазай, зифирай чи амушам ба мазай. яхмоси қаймоқӣ бо омехтаи нарми шоколадӣ. дидед, истеҳсолкунанда ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Душанбе. ана хел дӯстони азиз, ира ман меёрам, кӯдакора мегӯм ки мороженикай. озина кушодум, бинед чӣ хеле. тамошо кунед, им хеле кулёкакаю ай болош шоколад рехтагиай. диде амқа хушрӯ мехӯра. вафлик ями хрустящая. дагоҳ хелош наман ваян и хеле неста. ямхе хрустящая чиқа ба мазая. барои кӯдако нағз мебинад, ам хеле гирифтамшона. духтаро субахайр. имрӯз рӯзи дуюми влоги мояй. инамиҷада чиракати асал ма якҷоя када ҷӯшондаму. анаки мехӯрам, барое ки ма дина барфида рафта будам. намедонам камакак овозом гирифтай. барои ҳамон хеле хуштоманам гуфтам хеле тайёр ку, фоида дорам. хеле тайёр кардам. ҳозир мехӯрам, баъд
субҳона тайёр мекунам. ана духтаро тамошо кунед. ина як намуд лайфхак шумода касе ки медона нағз, касе намедона истифода баред нағзай. инами нона мо вақте мепазем нони дегдонияй духовкагияй иҷада мада нонум дегдонияй ами нон чи хеле як рӯз ду рӯз мепази рӯзи якум дуюм нағзай баъд айд рӯзои сеюм аллакай ови нон паридагӣ мешава, нон сахти як хелаки дига мешава. ана як чизи дига ки мо анами нона дар морозилник мемонем хеле мулоим меиста. ина тамошо кунед. ма ҳозир ширчой кардистам. и барои калоно мора кӯдакумон намехӯранд ширчой. духтари майдаки мехӯра кам кам. и дутаи дигам тамоман намехӯра духтарон. барои мо ва ёда ҳозир ягон субҳона фикр мекунем, тайёр мекунем. ина нона бинед вақте морозилник меброрӣ, амрӯзи аввал дар морозилник мемонӣ, баъд вақте меброрӣ мемонӣ 10 минут пас аллакай бинед чӣ хел нон мулоим меша, ранге ки мегӣ ки ваяй нав пухтагиай. ина касе намедона ҳам хел кунед. зимистон дам нағзай, тобистон дам ами нон хушрӯ мебаравдамда. иҷада манам хел субҳона тайёр кардастам духтарода. сурхштомануму дада ёсия ва ё ширчой хӯрдан. ана иҷада боша барои духтарон манам инамуд субҳона тайёр кардастам. тухм кати, картошка кати. ина иҷа ма тайёр кардам. ҳозир кӯдакора мехезонем, метиҳем чойёшона мехӯранд. ба баъди шиками сер баъд витамин бояд бихӯранд. барои мо бояд саҳаркати шикамошона сер кунем. инами хел ба ма оҳиста оҳиста мерам тарафи кор. касе да маъқулай видеои мо тамошо кунед. влоги мо давом дора. ҳозир рости гап чанд рӯза ҷо набиромадам. ба насиб боша барфо шава бо ягон ҷо ма барои шумо сёмка мерам. ана духтаро ма аллакай кор рафтастам. ина бинед замино нимуш қоқ шидаю. ина ду тараф ҳозир барфош истодагиянд. берун беҳад хунукай офтоб ромадастаю. наким саҳари барф ки аст чиқа хунукай. дина ҳамихе барф боридаста буд, ҳамиқа хунук набуд. имрӯз чӣ хеле ки беҳад хунук. рафтастам кор, бурам дара бикушом, шояд ки савдо шава. бо инамихе ба ами раҳма мерам оҳиста оҳиста. бо шумо да гуфтам иҷора нишон тиям. камеам бошад тоҷикистона як тарафшам бошад. тамошо кунед. овозои ма камака гирифтагиай. барои ҳамун бахшиш агар шумо да нофорам боша гӯш кардан хай касалияй и гриппай ҳамаям мешава. барои ҳамун бахшиш гуфтам видео накунам напартом. гуфтам хай ҳастан одамое ки интизоранд мисол ами влогои мора. барои ҳамун ам хелам боша бо овози гирифтаям боша. ма бо имрӯз чиқай кӯшиш кардам тонистам. ҳеҷ ҷоям нарафта будаму ами хе барфа шумо да видео карда партофтум. ана дӯстои азиза ана муҷара бинед вагонора дидед на сирху кабуд пабуд тофтастай. ана муҷара бинед уҷа стоянкаяй. ина иҷа раҳи хонаи очаи маён одоми дигарида хонаи хидмон буд мора. дидед бармегардем амун мавзӯи амун чизода мавзӯи вагонода. хелаки мо тарафҳои вай нигарадо гудаем, тарафҳои часта касе медона тараф да части Россия ҷойгирай ва бисёртар вай меоянд. меҳмоно ав тараф меоянд. ай Россия бисёр меҳмон меоянд. анами раҳи калонда ҳами вагоно ҳама чӣ доштанд? ҷои ходокунӣ будаку, ҷои мевафурӯшиву дигаро. баъд ами чизора манъ кардан. ҳозир манъ кардагиян ами савдои кӯчагира ё савдои кӯчагӣ ё мисол ҳуҷҷат надоштанд, ҳуҷҷатҳои асосӣ надоштанд барои будка мондан. ана минора бинед чандтая 6-7 тарафи част меистодан ё савдо мекарданд. ҳамашон оварда ина кран кати да инаи стоянка мондан.
барое ки ҷада иҷозат нашид дигар. Яъне савдошон зур буда минора. ана духтарои азиз, имрӯза влоги мо ҳамихе ба охир мераса. касе тамошо кард, ҳазор раҳмати калон. Моро дастгирӣ кунед, минутҳои моро пир кунед, бисёртар тамошо кунед. ана михел минутҳои мо беҳад камай, минутҳои ами просмотрмон камай. ман кӯшиш мекунам ай пеш бо влогҳои нағз кунам. Хайр, то влогҳои оянда.